Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Агар шумо дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписасиро пахш кунед, зеро ки дар ин канал мо ҳар рӯз кӯшиш мекунем барои шумо видеодарсҳое ки барои омӯзиши забони русӣ барои ҳар яки шумо сахт лозим аст, партофта истодаанд. Имрӯз мо бо шумо дарсе ки барои бисёриётон аллакай маълум аст, ки дар ин дарс мо бо шумо ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем, давом медиҳем. Яъне дарси мо дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси 21 аст. Дар ин дарс мо бо шумо ибораҳоро аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ бо кӯмаки луғат, грамматикаҳо тарҷума мекунем. Албатта аз номи дарс чӣ хеле ки фаҳмидед, ин дарс ба шумо кӯмак мекунад, то ки шумо зудтар ба забони русӣ ана ҳамон луғатҳое ки медонед, ҳамон луғатҳоро якҷоя карда ҷумла созед ва албатта гап занед. Ба ҳамин хотир видеоро то охир тамошо кунед ва ҷойҳои даркориашро ҳатман ба худ қайд кунед. Хоб, ҳозир мо бо шумо ана ҳамин иборае ки мебинед дар экран, аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ тарҷума мекунем. Албатта ман луғатҳояшро нишон медиҳам ва баъдан ман шумо ба якчанд сония вақт медиҳам. Шумо албатта фикр карда ё ки видеоро стоп карда, ҷавоби худро менависед ва баъдан баъд аз чанд сония ман шакли дурусти ҳамин саволро нишон медиҳам. Агар ягон хато кунед дигар, албатта ислоҳ мекунед. Хоб, ҷойҳое ки фаҳмондан даркор аст, яъне грамматически, ман ҳамашро ба шумо мефаҳмонам. Хоб, ман намефаҳмам ки шумо чӣ мегӯед. Намефаҳмам. Не понимаю. Не понимаю. А, чӣ мешавад? Что? Мегӯед. Говорите. Аз глагол говорить гирифта шудагӣ аст. Хоб, шумо мешавад вы. Хоб, дар инҷа як чизро ман тарҷума накардам. Хоб, шахсие ки шахсие ки ман. Албатта ин я мешавад. Албатта инро мо чанд боро такрор кардаги ҳастем. Слишком содда аст. Ба ҳамин хотир умедворам ки шумо инро медонед. Ман мешавад я. Албатта ҷонишини манро, монданро аз хотир набароред. Ман мешавад я. Намефаҳмам. Не понимаю. Хоб, ки дар инҷа тарҷума намешавад, намеояд. Хоб, шумо мешавад вы. Чӣ мешавад? Что? Мегӯед мешавад говорите. Говорите. Хоб, ҳамин 4 ёки 5 луғатро якҷоя карда, албатта ҷумларо ба забони русӣ созед ва ман шумода якчанд сония пас ҷавоби дуруст, яъне шакли дурусти ҳамин ибораро нишон медиҳам. Хоб, тайёр бошед. 1, 2, 3 рафтем. Хоб, беҳтарин. Ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Ман намефаҳмам ки шумо чӣ мегӯед. Я не понимаю, что вы говорите. Я не понимаю, что вы говорите. Хоб, ман намефаҳмам ки шумо чӣ мегӯед. Дар ҳолате ки ягон кас шумо ягон чиз мегӯяд ва шумо намефаҳмед, дар ҳамон ҳолат албатта метавонед истифода баред. Хоб, забони русиро каму пеш медонед. Мефаҳмед. баъзе луғатҳоро медонед, аммо гап зада наметавонед. ин видео барои шумо аст. Бо диққат тамошо кунед. шахсоне ки забони русиро каму пеш медонанд, луғат медонанд, грамматикаро хуб медонанд, аммо гап зада наметавонанд, ман барои онҳо курси омӯзиши забони русиро кушодаги ҳастам. Яъне курси онлайни забони русӣ. Бо кӯмаки ин курс дар муддати 3 моҳ шумо ба забони русӣ гап заданро меомӯзед. дар курси мо ҳама намуди дарсҳо ҳаст. дарсҳои грамматикӣ, луғатҳо, ибораҳо ва аз ҳама хубаш дарсҳои живои разговорни клуб бо муаллимаҳои забони русӣ. Яъне дар як гурӯҳ 10 нафар шуда бо муаллима бо забони русӣ суҳбат мекунед. ҳамаи ин дар курси 3 моҳаи мо ҳаст. агар хоҳед ки ба курси 3 моҳаи мо иштирок кунед ва албатта дар муддати 3 моҳ ба забони русӣ гап заданро омӯзед, ба ҳамин рақамҳое ки дар экран маълум аст, ба телеграми мо муроҷиат кунед ва бо мо забонро хеле зуд омӯзед. Ибораи дигари мо ҳамин хел аст. Лутфан тарҷумонро даъват кунед.
яъне переводчика даъват кунед. Дар ҳолате ки мисол ягон кас ба шумо ягон забони дигар қатъи гап мезанад, дар ҳамон ҳолат албатта ягон чизро нафаҳмед, метавонед ҳамин ҷумларо истифода баред. хоб лутфан мешавад пажалуйста, пажалуйста. хоб даъват кунед мешавад позовите, позовите, даъват кунед. хоб тарҷумонро мешавад, хоб худи тарҷумон мешавад переводчик ва вақте ки мо тарҷумонро гуфтем, дар инҷа хоб переводчика мешавад. Яъне добавит мешавад переводчика. Тарҷумонро переводчика. хоб ҳамагӣ сета луғат аст. Шумо бояд ҳамин се луғатро якҷоя карда, албатта ҷумлаи худро бояд созед. ба шумо боз якчанд сония вақт рафтем. лутфан тарҷумонро даъват кунед. Шакли дурусташ ҳамин хел мешавад. Пожалуйста, позовите переводчика. Пожалуйста, позовите переводчика. Лутфан тарҷумонро даъват кунед. Шакли дуруст ҳамин хел аст. Агар ягон хатогӣ карда бошед, зиқ нашавед, бо диққат тамошо карда рафтан гиред, кӯшиш кунед. Агар якум, дуюм бор хоб хатоӣ карда бошед, сеюм бор иншаалло дуруст меёбед. Зеро ки зиндагӣ ҳамин хел аст. хоб як бор хато мекунӣ, ду бор хато мекунӣ, албатта сеюм бор хатогии худро ислоҳ мекунӣ ва пешравӣ мекунӣ. Ман мехоҳам бо роҳбари шумо суҳбат кунам. Ҳамин ибораро ҳозир мо бо шумо аз забони тоҷикӣ тарҷума мекунем ва забони русӣ. Ман мехоҳам бо роҳбари шумо суҳбат кунам. Кӯчагӣ карда гӯем, агар ман мехоҳам ки қатъи шефит гап занам, мегӯям ку ана ҳамон гапа, албатта тарзи адабиш аст. хоб мехоҳам мешавад хачу, бо мешавад с, предлоги с мешавад. Суҳбат кардан ёки дар инҷа албатта суҳбат кунам омада истодааст, ҳозир мефаҳмонам. Биёед дальше. Суҳбат кардан, поговорит. Шумо мешавад вашим, ҳозир инро низ мефаҳмонам. Аввал ҳама луғатҳоро нишон диҳам. Роҳбарӣ мешавад, роҳбар мешавад начальник. Вақте ки роҳбари шумо қатъи гуфта истодааст, начальникам. Хоб дар инҷа ом окончание мегирад. Хоб биёед аз сараш фаҳмонам. Дар инҷа якумаш ки бояд шумо донед, дар инҷа ман манро истифода набурдам, яъне тарҷума накардам. Шумо албатта аз худ монед. хоб мехоҳам мешавад хачу, бо мешавад предлоги с, бо шумо с вами мегӯяд ку ҳамин хел дар инҷа бо с тарҷума мешавад. Роҳбарӣ мешавад начальникам, окончание ом мегирад, начальник бо роҳбари шумо гуфта истодааст. хоб шумо инро бисёриҳо мефаҳманд ки вы, но вашим низ яъне шуморо, бо роҳбари шуморо низ мешавад тарҷума аст. Ана дальше меравем, глаголро мефаҳмонам. хоб суҳбат кардан, поговорит, суҳбат бо ягон шахс гап задан, поговорит мешавад. Дар инҷа суҳбат кунам гуфта истодааст ва дар инҷа хоб замони ояндаро дар назар дорад. Гапе ки дар оянда ман мехоҳам ки бо роҳбари шумо суҳбат кунам. Оянда гап занам, ҳоли кор нашудааст. Ин значит будущее время аст ва дар будущее время говорит худаш ин гап задан аст ва дар инҷа приставкаи по мешавад ва поговорит ин уже будущее время, замони оянда мешавад. Ба ҳамин хотирам суҳбат кардан, поговорит шуда омад, яъне суҳбат кунам. Поговорит глагол чӣ хеле ки аст, ҳамон хел мемонад. хоб яъне дар шакли оянда глагол поговорит ягон тағйирот намеёбад, дар ҳамин ҳолат мемонад. хоб ман мехоҳам бо роҳбари шумо суҳбат кунам. Ҳаминро биёед ҳамин луғатҳое ки дар экран маълум аст, якҷоя карда ҷумла созед. Шумо ба боз якчанд сония вақт рафтем. хоб беҳтарин. Ман мехоҳам бо роҳбари шумо суҳбат кунам. Я хочу поговорить с вашим начальником. Я хочу поговорить с вашим начальником. Ман мехоҳам бо роҳбари шумо суҳбат кунам. Умедворам ҳама ҷош фаҳмо аст, зеро ки
ҷойҳои грамматикашро, дигар чизошам ман шумода фаҳмондам. Агар ҳамин тавр бошад, агар ба дигараш мегузорем, агар ягон савол монда бошад оиди ҳамин чизҳо, албатта дар комментария метавонед нависед. Хоб, ту барои хӯроки нисфи рӯзӣ чӣ мехӯрӣ? Яъне абед ба чӣ мехӯрӣ мегӯем ку кӯчагӣ карда гӯем. Агар ҷамъ гуфтам, шакли адабиашро гирем, агар ҳамин тавр мешавад. Хоб, хӯроки нисфи рӯзӣ, просто обед. Хоб, чӣ мешавад что, инро албатта як бор дидем, боз такроран. Мехӯрӣ, будешь есть, ин ҳаниз хоб ояндаро дар назар дорад, яъне дар оянда ҳоли нахӯрдааст, яъне чӣ мехӯрӣ гуфта пурсидааст, а? Хоб, барои на, яъне на обед, барои хӯроки нисфи рӯзӣ. Хоб, ой, ҷавоби дуруст рафт. Боз дар инҷа чӣ каре ки мебинед, дар инҷа ҳамаш аллакай фаҳмо аст, фақат шумо бояд инро якҷоя кунед. Обед мешавад ин хӯроки нисфи рӯзӣ, албатта обедро мо ҳамчун обед истифода мебарем, на он ки хӯроки нисфи рӯзӣ. Зеро ки обед ҳамин хел гапи кӯчагӣ шуда барои мо мондагӣ аст. Шакли адабиш бошад агар ҳамин хел. Хоб, хӯроки нисфи рӯзи обед барои на чӣ мехӯрӣ, яъне чӣ, что мехӯрӣ, будешь есть. Биёед ҳамин луғатҳоро якҷоя кунед ва ман шумода баъд як чизи дигармон тарҷума мекунам, яъне мефаҳмонам. Рафтем. Хоб, шакли дурусти ту барои хӯроки нисфи рӯзӣ чӣ мехӯрӣ? Что ты будешь есть на обед? Что ты будешь есть на обед? Ту барои хӯроки нисфи рӯзӣ ё ки на обед чӣ мехӯрӣ? Ана бинед, дар инҷа якта чизро ман тарҷума накардам, даже нагуфтам. Ба хотири оне ки шумо худатон бо диққат ҳамин видеоро тамошо карда, бо диққат ибораҳоро хонда, тарҷума кунед гуфта. Ин ҷонишини ту буд. Чизе ки мебинед, пеш якум истодааст ту, ва дар инҷа тарҷума мешавад ты. Зеро ки ибораҳои пештам мо аллакай инро чанд бор такрор кардем ва умедвор ҳастам ки шумо айнан дар ҳамин ибора хато накардед, яъне айнан ҳамин ҷонишинро дар ҷойи даркорӣ гузоштед ва ин маънии онро медиҳад ки агар шумо гузошта бошед, шумо дарсро бо диққат тамошо карда рафта истодаед. Хоб, агар ки хатое карда бошед, аз шумо хоҳиш мекардам ки хоҳед ки забонро омӯзед, бо диққат видеоро тамошо кунед, то ки хатогӣ накунед ва зудтар омӯзед. Шумо одатан барои субҳона чӣ мехӯред? Яъне саҳариро дар назар дорад. Субҳона, яъне саҳархӯри завтраде чӣ мехӯред? Шумо одатан барои субҳона чӣ мехӯред? Хоб, одатан мешавад обычно. Хоб, барои субҳона, барои саҳаре гӯем агар, на завтрак. Албатта завтрак мегӯяд ҳама. Субҳонаро редко мешунавем, но чӣ хеле ки ҳаст дар забони тоҷикӣ адабиш, ман ҳамин тавр тарҷума мекунам ва видео мекунам. Но албатта дар вақти фаҳмондан гуфта мегузорам, то ки шумо мумкин баъзеҳо нафаҳмад. Мехӯред мешавад кушать, аз глагол кушать баромадаги аст. Бахшиш, хоб, шумо мешавад вы. Биёед якта ба якта дида мебироем. Шумо, вы одатан, обычно барои субҳона, на завтрак, хоб, мехӯред, кушайте. Ва дар инҷа албатта як чиз мон тарҷума накардем. Ин чӣ ҳаст? Чӣ албатта что мешуд. Ҳамин хел, зеро ки пеш ибораҳода чанд боре такроран дидем. Хоб, шумо, вы одатан, обычно барои субҳона, на завтрак, чӣ, что кушаете, мехӯред. Якҷоя кунед, албатта ибораи худро нависед, бо диққат видеоро стоп каред, то ки хато накунед. Мо бошад агар ба шумо якчанд сония вақт медиҳем. Рафтем. Хоб, беҳтарин.
ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Шумо одатан барои субҳона, яъне дар завтрак чӣ мехӯред? Что вы обычно кушаете на завтрак? Что вы обычно кушаете на завтрак? Шумо одатан барои субҳона чӣ мехӯред? тарзи дурусташ ҳамин хел аст. Умедворам, шумо дар инҷа низ хато накардед ва ҳамаш хуб аст. Агар ин тавр бошад, агар настроениеро хуб кунед ва мо давом медиҳем, диққати карда тамошо карданро давом диҳед. Зеро ки ибораҳои бениҳоят зур дар пеш аст. Ибораҳое ки дар аэропорту дар дигар ҷо барои шумо дар кор мешавад, ҳамин хел саволҳо. ба шумо тавсия метиҳам телеграм-канали Школа Леро, ки дар инҷа ҳар рӯз мо барои шумо ибораҳои нав, луғатҳои нав, тестҳо, дарсҳои нав ҳар рӯз ду бор се бори ибораҳои лозими, луғатҳои лозимиро мепартоем ва ҳамаш дар ҳамин телеграм-канали мо ҳар рӯз бепул барои шумо партофта мешавад. Барои телеграм-канали мо дар омадан описанияи ҳамин видеоро бинед, ссилка истодааст. Дар болои ҳамон ссилка пахш кунед ва ба телеграм дароед. Агар ссилка қатъи надорад, ба телеграм дароед ва бо забони англисӣ Школа Ле пост диҳед ва канали мо мебарояд. Подписатсия кунед ва ҳар рӯз ибораҳо, тестҳои нав қатъи забонро боз ҳам зудтар омӯзед. Яъне ибораҳо. Ҳуҷҷатҳои худро бо худ гирифтанро аз хотир набарор. Ҳуҷҷатҳои худро бо худ гирифтанро аз хотир набарор. Яъне документҳоятро мегӯяд қатъит бигӣ. Тарзи кӯчагиш. хоб албатта ин барои мардуме ки дар Россия ҳастанд бисёртар дар кор аст. Аз хотир наброр, не забуд. Не забуд просто. Аз хотир наброр, не забуд мешавад. хоб худро свои, яъне свои ин худӣ, албатта дар инҷа бо маънои худӣ, яъне чизе ки аз они худат ҳаст, ҳамонро гуфта истодааст. хоб ҷонишини соҳибӣ аст ин свои. хоб бо худ сабой, сабой гирифтан, взять. Взять. Биёед якте дигашмон ҳуҷҷатҳои, документи. Ҳуҷҷат ин документ мешавад, ҳуҷҷатҳое ки гуфтем документе мешавад. Биёед аз сараш якта ба якта тарҷума мекунем ва мебинем ҷои дар кориш ва мефаҳмонам. Ҳуҷҷатҳои, документи. хоб ҳуҷҷатҳое ки шуд шакли ҷамъ, албатта мо окончание ӣ мондем. Худро свои, ҷонишини соҳибӣ, аз они худатро гуфта истодааст. Бо худ сабой, ана хоб аз хотир гирифтанро, яъне гирифтан ин взять. хоб аз хотир набарор, не забуд. Бениҳоят осон. Бениҳоят осон. Агар ки шумо бо диққат ҳаминро тарҷума кунед, ҷумла созед агар. Биёед боз ба шумо як чанд сония вақт медиҳам, то ки шумо бо диққат тарҷума кунед, ибораи худро нависед ва баъдан ман ҷавоби дурустро нишон медиҳам. Рафтем. хоб шакли дуруст ҳамин хел аст. ҳуҷҷатҳои худро бо худ гирифтанро аз хотир набарор. Не забудь взять с собой свои документы. Не забудь взять с собой свои документы. ҳуҷҷатҳои худро бо худ гирифтанро аз хотир набарор. Шакли дурусташ ҳамин хел аст. Ин барои шумо дар кор аст. Албатта хоб дар Россия қарор дошта бошед, ба худ қайд карда гиред ин ибораро. Ва мо ибораҳои дигарро мегузарем. Каси ҳамёни маро дуздидааст. Каси чи кашлук дизидай мегӯем ку шакли кӯчагиш, шакли адабиш ҳамин хел аст. Каси ҳамёни маро дуздидааст. биёед якта ба якта мебинем. Каси, кто-то, яъне касе, чизе ки ноаниқ аст, каси мегӯем. хоб маро, мой, мегӯям барои чӣ мой. хоб ҳамён, кошелёк, дуздидааст, украл. Смотрите, барои чӣ мой шуд? Барои он ки кошелёк ин мужской род аст. Инро аз хотир набароред. хоб бинед, касе ҳамёни маро дуздидааст. Касе, кто-то, ҳамёни ёки ҳамён. Кошелёк маро, мой, дуздидааст, украл. хоб чорта луғат бояд шумо якҷоя кунед ва ибораи худро созед. Рафтем.
خب بهترین. کسی همёни маро дуздидааст. Кто-то украл мой кошелек. Кто-то украл мой кошелек. Каси ҳамёни маро дуздидааст. Шакли дурусташ ҳамин хел аст. боз сахт умед мекунам, умедвор ҳастам, ки хато накарда истодед ва диққат кардед, видеоро то охириш тамошо мекунед ва тамошо карда истодед. хоб ман бегоҳӣ ба пеши ту медароям. Ман бегаҳӣ ба пеши ту медароям. Мегӯем ку бегаҳӣ пешида медаром. Гапи кӯчагӣ кардем, қатъӣ гӯем агар. хоб бегаҳӣ мешавад вечером, вечером. ҳаст вчера, ҳаст вечер. Вчера ин дирӯз, хоб вечер ин бегаҳӣ. Ман, я ба пеши ту, к тебе. К тебе ин маънои ба пеши ту медиҳад. хоб медароям зайду. Яъне я пайду к тебе, мисол мегӯем ки я пайду к тебе, ман ба пеши ту мероям. ва дар ин ҷа низ ба пеши ту медароям низ дар ҳамин ҳолат ҳамин хел мешавад. К тебе ин ба пеши, яъне к ба пеши мешавад. Ту албатта тебе. хоб ман, я бегаҳӣ ёки бегоҳӣ вечером ба пеши ту, к тебе медароям зайду. бинед чӣ хел осон аст. Аллакай ман аз ҳамун дар вақти ҳаминро гуфтан аллакай маълум шуд ки тарзи дурусташ чӣ хел аст. шумо фақат албатта бо диққат ихел сарро истифода бареду камтарак фикр карда ҳамин чизро нависед, агар тоғри меёбед. биёед шумо дар боз 30 сония вақт. Ман бегаҳӣ ба пеши ту медароям. Я зайду к тебе вечером. Я зайду к тебе вечером. Ман бегаҳӣ ба пеши ту медароям. Шакли дуруст ҳамин хел аст. ва мо мегузарем ба ибораи дигари мо. Ман бояд калидҳои худро ёбам. Яъне калидро гум кардед дар ҳамон ҳолат. хоб ман бояд, я должен. ана шумо ки духтар бошед, агар шумо мегӯед я должна. Я должна. Албатта дар ин ҷа хоб и гум мешавад ва а добавит мешавад, агар ки зан бошед. Агар я должна. хоб дар ин ҷа ки гап дар бораи мард рафта истодааст, я должен мегӯем. хоб худро свои, ҷонишини соҳиби, азони худам свои. хоб ёбам найти. ҳозир мегӯям барои чӣ найти шуд. хоб калидҳои ключи. хоб смотрите, дар ин ҷа гап дар бораи оянда рафта истодааст. Ман бояд ёбам, бояд. ҳоли кор яъне ба охир нарасидааст. ин план карда истодааст ки бояд ёбам. Ин значит будущее время аст ва ба ҳамин хотир глагол найти как и есть, так и остаётся. Чӣ хеле ки ҳаст, бахшиш зиёд, хеле хат кашида рафт. хоб чӣ хеле ки ҳаст, ҳамон хел мемонад глагол найти. Яъне я, яъне ман мешавад я, дар албатта ин ҷа ман якҷоя тарҷума кардам. Бояд должен, агар духтар бошед должна. хоб калидҳои ключи, худро свои, ёбам найти. ана ҳамин луғатҳоро якҷоя кунед ва албатта ибораи худро ба забони русӣ созед. ба шумо як чанд сонияк вақт, зеро ки ҷумлаи имрӯзамон, яъне ҳамин ҷумламон хоб хеле ҳам содда аст. биёед рафтем. Ман бояд калидҳои худро ёбам. биёед шакли дурусташро мебинем. Я должен найти свои ключи. Я должен найти свои ключи. Шакли дурусти ин ибора ҳамин хел мешавад. хоб дар ин ҷа хато набояд кунед, зеро ки осон аст. боз мегӯям духтар бошед, агар дар ин ҷа мегӯед ки я должна найти свои ключи, мегӯед тамом. Ин фақат
А добавить мекунед, е-ро гирифта мепартоед и всё. Ҷумла ба женский род, яъне ба зан дахлдор мешавад тамом. хоб беҳтарин мо боз ба дигар ибора мегузарем. Ҳоло ибораҳоамон тамом нашудааст. Мо дар квартира таъмир карда истодаем. Яъне дар квартира ремонт карда истодаем. Ремонт и таъмир мешавад. хоб таъмир ин ремонт чӣ хеле ки мебинед аллакай дар луғат нишон додам. Мо мешавад мы. хоб карда истодаем делаем. хоб дар мешавад в. Квартира мешавад квартира. зеро ки квартира тарҷума накардам, барои ки квартира ба забони русӣ низ квартира мешавад. хоб мо мы, дар мешавад в. ҳозир мефаҳмонам барои чӣ. Квартира квартира, таъмир ремонт, карда истодаем делаем. хоб барои чӣ в квартире мешавад? Ба он хотире ки квартира ин ҷои маҳкам аст, яъне чаҳоркунҷа гирем агар ҷои аниқ аст. Ба ҳамин хотирам дар инҷа мо в истифода мебарем. Ин чӣ гапай? хоб в истифода мебарем. В квартире мешавад. хоб яъне дар квартира в квартире мешавад. хоб биёед ба шумо боз якчанд сония вақт медиҳам, то ки шумо дар инҷа низ ҷумлаи худро созед. хоб такроран мегӯям. Мо мешавад мы, дар мешавад в, квартира квартира мешавад, дар квартира квартире мешавад, таъмир ремонт, карда истодаем делаем. ҳамин хел ҳамин луғатҳоро якҷоя карда ҷумла созед. Рафтем. хоб беҳтарин. Мо дар квартира таъмир карда истодаем. Мы делаем ремонт в квартире. Мы делаем ремонт в квартире. тарзи дурусташ ҳамин хел аст. Албатта хеле ҳам сода не ки бисёр ибораи ҷумлаи даркорӣ аст, зеро ки дар ҳама ҳолат метавонед истифода баред. Дар кӯча бошед, на улица мегӯед, дар остановка бошад, на остановка. Мисол мешавад да? ҳамин хел одамое ки остановкаро краска мекунанд, ягон ремонт мекунанд, ягон чиз. Дар ҳама ҷо метавонед ҳамин чизро фақат ҳамин ҷои квартира ва дигар исмро монда истифода бурда метавонед. хоб ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, дарси мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. Дарси 21-уми мо. Ва аз шумо хоҳиш кардани ҳастам ки агар шумо видеоро то охир тамошо карда истода бошед ва то ҳамин ҷо омада бошед, албатта ба канали мо подписатсия кунед. Ман кӯшиш мекунам ҳама вақт барои шумо чизҳои навро барорам, видеодарсҳо барорам, то ки шумо албатта бо кӯмаки ҳамин дарсҳои мо забони русиро омӯзед. Агар шумо забони русиро бо кӯмаки дарсҳои онлайни мо омӯхтанӣ бошед, яъне тез омӯхтанӣ бошед, гап заданашро метавонед ба дарсҳои онлайни мо иштирок кунед. номерҳое ки дар экран маълум аст. +992 888 22 57 86. ин номерҳои телеграми мо аст. Дар он ҷо метавонед муроҷиат кунед. Дарсҳои онлайн бо омӯзгоро мо ташкил кардагӣ ҳастем ки дар он ҷо шумо метавонед худро ё ки фарзандои худро, худатон ё ки зан, мақсад ки набошад, метавонад ба курс иштирок кунад. Зеро ки дарсҳои мо барои ҳама ҳаст. Занҳо ба алоҳида дарс мегузарем, мардҳо ба алоҳида дарс мегузарем. Албатта хоб бачаҳои ёш бошад агар, албатта инро бо маслиҳат мекунем чӣ хел бояд дарс гузарем. Инашро низ маслиҳат мекунем. Ҳамаш барои удобствои шумо аст, то ки шумо забони русиро албатта зудтар омӯзед, то ки ба проблемаҳои зиёдтӣ дар Россия ки шуда истодааст дучор нашавед. Зеро ки забонро надонед, айни ҳол хеле ҳам душвор аст дар Россия гаштан. Ва шахсан худам низ дар Россия қарор дорам ва медонам ин ситуатсия чӣ хел аст. Ба ҳамин хотир имкон қадар кӯшиш мекунам, то ки ба шумо кӯмаки худро зарак бошадам расонам. хоб, агар шумо ба видео лайк монда бошед, ба канал подписатсия карда бошед, ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам. Раҳмати калон ба ҳамаатон, то ки видеоро дидед, лайк мондед ва подписатсия кардед. Ман бо шумо Лутфулло Элмуродов будам. То дарсҳои дигар дар паноҳи Худо бошед. Хайр. ба шумо тавсия метиҳам телеграм канали Школа Леро, ки дар инҷа ҳар рӯз мо барои шумо ибораҳои нав, луғатҳои нав, тестҳо, дарсҳои нав, ҳар рӯз 2 бор 3 бори ибораҳои лозими, луғатҳои лозимиро мепартоем ва ҳамаш
дар ҳамин телеграм канали мо ҳар рӯз бепул барои шумо партофта мешавад. барои телеграм канали мо дар омадан описаниеи ҳамин видеоро бинед, ссилка истодааст. дар болои ҳамон ссилка пахш кунед ва ба телеграм дароед. агар ссилка қатъи надоред, ба телеграм дароед ва бо забони англисӣ школа ле пост диҳед ва канали мо мебарояд. подписатсия кунед ва ҳар рӯз ибораҳо, тестҳои нав қатъи забонро боз ҳам зудтар омӯзед.